бо мақсади бемушкилӣ сипарӣ намудани давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2025-2026 дар соҳаҳои маорифу тандурустии шаҳри Бӯстон тадбирҳои судманд андешида шудааст. Зимни боздид аз муассисаҳои таълимии шаҳр маълум гардид, ки тамоми синфхонаҳо, роҳравҳо ва утоқи кории омӯзгорон аз таъмири хушсифат бароварда шуданд ва масъулини соҳа тасмим гирифтанд, ки соли нави таҳсилро бо омодагии ҳамаҷониба оғоз намоянд. тавре иттилоъ дода шуд, айни замон дар шаҳри Бӯстон 12 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва 7 муассисаи таҳсилоти томактабӣ мавҷуд буда, нақшаи захираи ангишт 357 тонна ва нақшаи захираи ҳезум 41 метри мукаабро ташкил медиҳад. то ба ин дам нақшаи захираи ҳезум барзиёд иҷро шуда, захираи ангиштсанг идома дорад. мавриди зикр аст, ки тирезаҳои аксарияти муассисаи таълимӣ ба тирезаҳои замонавии пластикӣ иваз гардида, ҳамаи синфхонаҳо ба системаи ягонаи гармидиҳӣ пайваст карда шуданд. бахусус зимни боздид аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 10 ва кӯдакистони рақами 4 маълум гардид, ки дар ин мактабу кӯдакистонҳо шароити хуби таълиму тарбия фароҳам оварда шудааст, то насли наврас дар беҳтарин шароит таълиму тарбия ёфта, ҳамчун насли ватандӯсту соҳиби маърифат ва донишманд ба камол расанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 4 шаҳри Бӯстон барои соли таҳсилии 2025-26 омода аст. ҳамаи синфхонаҳо ва утоқҳои кабинетҳои фаннӣ аз таъмири ҷорӣ бароварда шудааст. инчунин тибқи нақша имсол дар муассисаи мо сеюм ошона бо тирезаҳои пластикӣ иваз карда шуданд. инчунин толори варзишии мо ҳам бо маблағи буҷавии шаҳр аз таъмири капиталӣ бароварда шуд. барои зимистонгузаронӣ 40 тонна ангишт ва 5 куб ҳезум захира намудем. дар беморхонаи марказии шаҳри Бӯстон низ барои бемушкилӣ сипарӣ намудани фасли сармо омодагии ҳамаҷониба дида шудааст. беморхонаи мазкур дорои 16 шуъба буда, барои қабули 275 нафар дар як вақт пешбинӣ шудааст. дар ин муассисаи тиббӣ имсол ба нақша гирифта шудааст, ки 83 тонна ангиштсанг ва 4 метри мукааб ҳезум захира гардад. то ба ин дам захираи ҳезум пурра ба анҷом расида, захираи ангиштсанг идома дорад. дар ин ҷо барои беморон ҳамаи шароити зарурӣ фароҳам мебошад. барои давраи зимистон тибқи супориши раёси тандурустӣ, тибқи ситоди доим амалкунандаи мақомоти иҷроии ҳокимияти шаҳри Бӯстон оиди зимистонгузаронӣ тамоми нақшаи чорбиниҳо тартиб дода шудааст. аз рӯи нақша ҳама корбарӣ ҷобуҷо шуда истодааст. аз ҷумла захираи ангишт барои зимистони 2025-26 зиёда аз 83 тонна ба нақша гирифта қисми он оварда шуда дастрас карда шудааст. захираи ҳезум низ ба пуррагӣ таъмин аст. тамоми шӯъбаҳо аз ноқилҳои барқӣ аз тафтиш бароварда шудааст. тамоми шишабандиҳо дуқабада гардонда шудааст. системаи гармидиҳии шӯъбаҳо, ки 4 шӯъба бо системаи алтернативӣ бо созишворӣ бо печкаҳои гармидиҳӣ гармӣ дода мешавад ба зимистон, пурра аз тафтиш бароварда шуда камбудие ки ҳаст бартараф карда шудааст. дар маҷмӯъ метавон гуфт, ки омодагии саривақтӣ ва захираи кофии маводи сӯзишворӣ имкон медиҳад, то мавсими тирамоҳу зимистон бемушкилӣ паси сар карда шавад.